На. Ҳеч намегӯям. Гӯштинта гӯшт. Гӯшт. Асалакои ма. Е? На, бачам. Ам, м. Биё, ма гӯштинта. Ам. Ам, молодец. Куҷо мерӣ? А? Сер кард. Сер кард? Раҳмат нагуфтӣ ку, духтарҷон? Раҳмат гӯ. Съёмкамон кардӣ? Ёрон, муборак бод ишқ, дилбодаи дамсоз шуд. Ёрон, муборак бод ишқ. Меҳмонони азиз, биёед ҳама якҷоя ба ифтихори домод, арӯси нозанин. جان در بری جانانش شیرین فرهاد آمد. Бароят зиндагӣ хизро садбор мехоҳам. Чӣ лозим қасрҳо, қасре бикун бунёд андар дил. Дилатро қасреву барҷо дару девор мехоҳам. Салом алейкум, иншолло, рӯзи ҳамаи бахайр бошад. Ҳамин дастино маълум ая, чӣ хел чишмом рахшидеса. Миллион дар картам дидам, дига пар бировардам, давида давида Сбербанк омадам. Хо, дӯстони азиз, шумо метавонед, ки ойликотон агар дар Россия бошен, аз Сбербанк бигирен, дар Тоҷикистон бошен, ай Тоҷикистон мегирен. Тоҷикистон дар карта тоҷикӣ мегузарад. Барои ҳамин наген, ки Фаберлик миллионертон намекунад. Иншалло, миллионерам мешем, миллиардерам мешем, қиллиардерам мешем. Модарон, духтарако, апо, хоҳаро, муроҷиати ма барои шумо, барои занҳое, ки ранги ман модари серфарзандем, дар хона бекорем ё ки дар ягон корхонаи дига кор мекунем, мехоҳем, ки даромади зиёдӣ дошта бошем. Албатта, ки мо занҳо ай пул серӣ надорем, мехоҳем, ки то чанде ки пул дошта бошам, ҳам мехоҳем, ки бо бошам. Барои муроҷиат ма барои шумо: ҳозир аҷотон бихезен, кор кунед, иншалло, соҳиби ҳама чӣ мешин. Ҳар 21 рӯз пас ойлик мегирен, плюс бонус мегирен, бо плюс подарка, путёвка ба чанд давлатҳо, бытовая техника, чалаи тилло. Охи, Фаберлик рӯз ба рӯз розыгрышҳои беҳтарин кардеса, рӯз ба рӯз подаркош, ойликош зиёд шудеса. Фаберлик агар дурӯға мебуд, дар тӯли 26 сол ширката маҳкам мекарданд. Худтон фикр кунед. Распаковка чек. Дар ин ҷо косметикаҳои оригинал бо парфюмерияи оригинал аст. Медонед, аз куҷо? Аз шаҳри орзуҳо, аз шаҳри ошиқон, аз Париж. Ҳама распаковкаҳо распаковкану, лекин вале распаковкаи маҳсулотҳои оригинал бо дигар аст. Макони Шанели оригинал, медонед, Париж аст. Ҷадорам ҳамин хел, бренди Ҷадор. Ино ҳамашон ҳои фаронсавӣ. Номи саҳифа Маас Тиҷи аст. Як шиноси наздики ман дар Фаронса зиндагӣ мекунад ва ҳамчун байер кор мекунад. Ҳамроҳаш дар алоқа баромадам, гуфтам, чӣ чиҳо ба ман лозим аст. Чанд рӯз пеш ҳамроҳаш алоқа баромадам, гуфтам, ки чиҳо манда дар кор аст. Харидорӣ кард, харидорӣ кард, имрӯз ба ман равон кард, ман доставкаи худро қабул кардам. Ин саҳифае ҳаст, ки ба ҳамаи мову шумо лозим аст. Аввал шумо ба ин саҳифа подписаться кунед. Ҳарче ки аз Европа, яъне Фаронса, Германия ба шумо дар кор бошад, махсусан косметика ва парфюмерия, метавонед танҳо ба ҳамин саҳифа муроҷиат кунед. Бинед, инҷо ман чандто палетка барои дӯстон, дӯстоем, ки визажистанд, барои ҳамоно заказ кардам. Визажистои профессионал, медонед, ки ҳама маҳсулотҳои косметикишон оригинал аст, аз Амрикову Фаронса, яъне Европа заказ мекунанд. Ва ман анамин палеткаҳоро барои якто визажист заказ кардам ба воситаи саҳифаи Мас Тиҷи. Ҳар се ино як хел аст. Ҳозир якташа кушода шумода нишон медиҳам. Палеткаи оригинала бинем, мекушои, бӯи шоколад, бӯи бамаза мекунад, мегӯӣ, ки бигирӣ, бихӯриш. Аз анамин палетка тамоми визажистои мо истифода мекунанд. Инҷа ман як таъзи намудаша худамда гирифтаму бо ин намудашам дутаи дигаш Барои визажистоя заказ кардам, миёнаравӣ кардам манда. Баъд Estee Lauder тональный крем, беҳтарин тональный крем аст. Ина ҳардуша барои худам гирифтам. Ана ин маскаи рӯй аст, ки дар таркибаш коллаген дорад. Ино маскаҳои оригинал, дар ҳақиқат фоида мекунад дар рӯи одам, беҳтарин аст. Таҳти пӯсти рӯи шумо нафас мегирад, коллаген мегирад, ожангора нест мекунад, рӯи шуморо ҷилодор мекунад. Тамоми бонувон бояд шумо аз ин гиред. Ман ошиқи атрам, парфюмерия, бовар кунед, аз шумораи либосҳома бо шумораи атром зиёдтарак аст. Ина Живанши оригинал гирифтам, ки ҳамин маконаш худи Фаронса аст. Ҳамчунин Жадор ва Шанел. Бе Шанел намешавад. Шанели майдаак хурдака гирифтам, 50 миллиграмма, барои сумкачада ҳамроҳам гардондан. Ва ман чӣ қа вақт ошиқи анамин атр будам. Ин атра аллакай касое ки қимати худро медонанд, касое ки брендро истифода мебаранд, аслан ин саҳифа барои шумо аст. Ман ина гуфти рӯзҳо, ки наконец-то барои худам атри орзуҳои худро гирифтам. Тамоман ба орзум расидам. Дӯстони азиз, чун гуфтам, ҳар каседа ки аз Париж чизе лозим бошад, махсусан парфюмерия ва косметика, метавонед ба саҳифаи Мас Тиҷ муроҷиат кунед. Ба наздикӣ чанд рӯз пас борроӣ мекунанд. Ҳозир касе заказ кунад, аллакай 2-се рӯз пас метавонед, ки закази худро қабул кунед, яъне саршавии моҳи ноябрда закази худро қабул мекунед. Марҳамат. Ҷинсовкама мегем аз саҳифаи Сая Коллекшн. Духтаро, ин намуди саҳифа будасту ман бехабар, шумо манда нагуфтед. Бинед, чӣ қадар куртаҳои зебо дорад. Анамин намуди ҷинсовкаҳо овардагиан нав. Чӣ хел аст? Ин саҳифа барои модницаҳои кишвар аст. Дарои, духтаро, дохили ин саҳифаро бибинед, ҳуш аз саратон меравад. Чӣ қадар куртаҳои зебо, нав, замонавӣ, ҳамаш ба табъу интихоби мову шумо аст. Ман низ аз дохили ин саҳифа барои худам анамин намуди ҷинсовкаро интихоб кардам. Ҳама либосҳошон гулчин, эксклюзив, бениҳоят зебо. Ман ошиқи саҳифаи Сая Коллекшн гаштам. Аз ҷинсҳо боз ин рангашам ҳаст, духтаро. Даракҳо ҳами ҷинсовкара гуфтаиста будем, видеообзори живой. Ина бе ягон эффект нигоҳ кунед, духтаракҳо. И турецкияй, и ай ҳама бренди зур Истанбулай. И бо қатиш запаси хеле дута тугма дора, кадоме ки